ҳар як инсон аз хурдӣ ба ин ё он шуғл майл дорад. Агар волидон ин рағбати кӯдакро сари вақт пай бурда аз пай инкишоф доданаш шаванд, шояд дар оянда он машғулияти дӯстдошта то ба зинаи касбият мерасад ва дар оянда фарзанди онҳо аз рӯи он метавонад рӯзгорашро пеш барад. хушбахтона барои сайқал додани ҳунару истеъдоди кӯдакону наврасон дар кишвар марказҳои гуногун фаъолият доранд. яке аз онҳо ин маркази кӯдакону наврасони шаҳри Душанбе мебошад. дар ин марказ маҳфилҳои зиёде амал мекунанд ки ҳар як нафари хоҳишманд метавонад бе ягон мушкилӣ ба он аъзо шуда истеъдодашро сайқал диҳад. маҳфили асбобҳои зарбӣ низ аз зумраи онҳост. дар муассисаи давлатии маркази кӯдакону ва наврасони шаҳри Душанбе 42 маҳфил амалӣ мекунад. яке аз маҳфилҳои фаъоли муассиса ин асбобҳои зарбӣ мебошад ки таълимгирандагони ин маҳфил дар чорабиниҳои сатҳи шаҳрӣ, сатҳи ҷумҳуриявӣ, байналмилалӣ иштироки фаъолона доранд. дарсҳо аз рӯи 6 самт мебошанд ки яке аз самтҳои он ҳунарӣ бадеӣ мебошад. маҳфили асбобҳои зарбӣ, асбобҳои нафасӣ, асбобҳои гитара, овозхонӣ, эстрадӣ, рақс ва суруд хуб фаъолият мекунад. роҳбарии асбобҳои нафасӣ ба ӯҳдаи аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон Рӯябов Наимҷон мебошанд ки он кас дар чорабиниҳо бештар фаъолияти хуб доранд. кӯдакон баъд аз дарсҳои мактабӣ омада ба ин ҷо машғул мешаванд, яъне дар ин ҷо ҳунару истеъдоди худро сайқал медиҳанд, яъне ба дараҷаи профессионалӣ мерасанд. мақсад кӯдаконе ки ҳаваси ба ин ҳунар доранд, мо онҳоро дар ин ҷо қабул карда тарбият мекунем. қаҳрамони барномаи имрӯзаамон Абӯбакр низ дастпарвари ин даргоҳ аст. вай ҳамагӣ 8 сол дорад, аммо новобаста ба хурдсолиаш аллакай дар якчанд асбобҳои мусиқӣ кор карда метавонад. махсусан дар навохтани таблаку доира истеъдоди хеле хуб дорад. ҷитаври модаркалони Абӯбакр мегӯяд, аллакай дар 4-солагӣ ба мусиқӣ шавқ дошт. хайми парносода менаво, парнос овозиш баландай ку. ё ки дусе косара мемонду, ба аму косо навохтан мегири, дусета косара қатора мемон навохтан мегири ба аму косо. Баъд парнос дар вақти авқотхӯрида дар стол менавохт. Дар коса, дар тавақ, дар сета ухали бо карсон дамраш меқадам. мефтан ки нанавоз гӯшамона кар кардӣ. من گفتم که من میخوام که بنوازم. با ببین گفته که و ایزخ دارم به چند گفتن که ببریمشون. дар оилаи онҳо касе ба соҳаи мусиқӣ алоқае надорад. шояд аз ҳамин сабаб бошад ки дар аввал наздикон ба ин ҳунари ӯ чандон аҳамият намедоданд. чун Абӯбакр писараки шуху беқарор буд, гумон мекарданд шӯхӣ мекунад. аммо баъдан модаркалонаш ба навозишҳои ӯ гӯш медоду пай мебурд ки дар замири набирааш истеъдоде нуфтааст ва сипас аҳли оила маслиҳат намуда аз пай сайқал додани ин ҳунари ӯ шуданд. яке аз фаъолони ин маҳфил ин Абӯбакр мебошад ки Абӯбакри хурдсоли мо беҳад маҳорати хубу баланд дорад. дар чорабиниҳое ки шаҳрию ҷумҳуриявӣ иштирок мекунанд, маҳорати ҳунари ӯ ба тамоми тамошобинон хуб пазируфта мешавад. модараш оварду баъд аз модараш фақат бибиаш мебиёрад, мешинад, мисол мебинад,
рафтору кирдорашро чӣ хел баромад мекунаду агар ягон камбудӣ шид мо гап мезанем, ягон камбудӣ онҳо кард мо ба гап мезанам. Ҳунараш аз ҳамон аввал хуб буд. Як чиза гап задем кард, оста пурсид, як чиза намефаҳмид, меомад муаллим мегуфт ман чӣ хел кардам дар кор. Бо ҳамроҳиш кор кардем, мисол ҳама чиза аз худ кард. одатан вақте кӯдакони хурдсол ба чунин маҳфилҳо мераванд, ҳунарашон чандон суфта несту меҳнати зиёдро металабанд. Вақте Абӯбакр низ ба ин даргоҳ омад, ҳама гумон доштанд завқи кӯдакӣ дораду барои ба саҳнаи калон баромадан ҳоло вақти зиёд лозим аст. вале ҳангоме ки ӯро санҷиданд, дарк карданд ки вай тамоман дигар аст. якум бор омада буд, кати модараш омада буд. Гуфтанд ки ҳамин бачам хоҳиш дора, мехоҳем ки ҳамин шумо дарс иштен, ёд иштен. Омад, хай беҳтарин дидум, шаyd худамдам маъқул шид, шунавиш беҳтарин ай. Чизе ки мисол вазифа метиҳен, тез тайёр мекуна, дастакош нағзай, навохтанош нағзай, ина рӯз ба рӯз беҳтарин шидестай, беҳтарини навозанда шидестай. ҳамин тариқ аз синни 4-солагӣ Абӯбакр ба саҳнаи калон роҳ ёфту дар тамоми чорабиниҳои маркази кӯдакону наврасони шаҳри Душанбе яке аз иштирокчиёни фаъол ба ҳисоб мерафт. ин майлу хоҳиш ва истеъдодашро дида, дар баробари устодонаш аъзоёни оила низ мекӯшиданд бо ӯ зиёдтар кор кунанд, махсусан вақте ӯро барои иштирок дар консерти бахшида ба рӯзи модарон номнавис намуданд, кӯшишҳояшон дучанд шуд. як моҳ ё чӣ кадан, репетитсия кадан дар китобхона, дар иҷа. Як моҳ, 2 моҳ репетитсия кадан, баъд бо 2-3 ҳафта дар ҳамун кохи борбад уҷа на кадан, машқ кадан, баъд баромад кадан. Хурсанд шудем.
2016 сол бахшида ба рӯзи модаро 7 март дар киноконсертни зали борбадда иштирок кард. сольни номер солист навоқ пеши ҷаноби олӣ буромад навохтак аймуҷад консерт гаштана сар кард. чӣ тавре гуфтем, вақте Абӯбакр ба ин даргоҳ омад, ҳамагӣ 4 сол дошт ва аввалин асбобе ки ӯ ба даст гирифт ин таблак буд. Аниқтараш ба навохтани ин асбоб шавқ дошту дар ин ҷо ин ҳунарашро равнақ дод. ҳоло бошад ӯ ҳам аз иҷрои навохтани таблак мебарояду ҳам доира. ният дорад дар оянда навохтани асбобҳои дигарро низ аз худ кунад. ҳози таблака аз худ кард. ҳози бо доира да гузаштесай. ҳози бо доира машқ кардесия. беҳтарин ҳаму вақт соатш кати дарс да меоя, вазифаро мегира. Машқ кардесай беҳтарин ина бо номерои нав мондестем, менавоза, баромад мекуна, иштирок мекуна. Баъд бо наврӯзӣ да тайёрӣ дидестем. Ҳамашда хушрӯ машқ кардесай, хела меҳнат кардесай. Беҳтарин шогирдай. устодаш мегӯяд барои ҳунарманд шудан, махсусан барои навозандаи асбобҳои зарбӣ, сабру тоқат ва хоҳишу завқи баланд зарур аст. ӯ мегӯяд дар давоми 4 соле ки бо Абӯбакр кор мекунад, бо боварӣ гуфта метавонад ки ин хусусиятҳоро шогирдаш дорост ва умед дорад, ки дар оянда вай шогирди арзандаи устоди хеш мешавад. бачаи бо одобай, бачаи гӯш мекардагӣ, чизе ки муаллим гав зана хоб мега. Мисол чанд сол шид дар даст май ягон бор ҳамин бачаро ман нафаҳмидам ки мисол гап гардонам ё мисол ё гӯш накуна. хеле хислат надорам. фақат гӯш мекуна, тайёр мекуна, бо мега ки устод бо вазифате пагаждам омада бо вазифара мегирад, меҳнат мекунад. беҳтарин бача. соли гузашта Абӯбакр худро ба озмуни телевизионии Парвин номнавис намуда буд, аммо чун сину солаш хурд буд, хоҳишаш амалӣ нашуд. Аммо ӯ роҳафтода нагашт ва дар озмуни имсолаи Парвин боз кӯшиши иштирок намуданро намуд. пайвандони Абӯбакр ният доранд дар баробари соҳаи мусиқӣ дар дигар ҷодаҳо низ ӯро бисанҷанд. кӯшиш доранд Абӯбакр дар оянда мавқеи хешро дар ҷомеа пайдо намояду боиси сарбаландии оила ва ифтихори миллат гардад. мо бошем ба Абӯбакр дар пайроҳаи интихобнамудааш барор мехоҳему орзуманди онем ки мутриби номдоре гардаду муаррифгари мусиқии тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ шавад.